тадбирҳо дар самти рушди саноат ва афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳа дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд давоми соли 2025 имконият фароҳам овард ки бо таъсису бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ, яъне аз ҳисоби иқтидорҳои нав, яке аз соҳаҳои муҳими иқтисодиёт, соҳаи саноат дар вилояти Суғд рӯй ба рушд ниҳад ва номгӯи маҳсулоти саноатӣ зиёд, ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шавад. Дар натиҷаи фаъолияти пурсамари корхонаҳои саноатии шаҳру ноёҳии вилояти Суғд ба маблағи 39 миллиарду 146,4 миллион сомони маҳсулот истеҳсол шуда, афзоиш бо назардошти индекси нархҳо 123,5% таъмин карда шудааст. бунёди корхонаҳои нави саноатӣ, эҳёи коргоҳҳои мавҷуда, коркарди ашёи хоми ватанӣ ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти тайёр барои бозори дохилӣ ва содирот аҳамияти калон дорад. ин тадбирҳо ба коҳиш ёфтани вобастагӣ аз воридот ва таҳкими истиқлолияти иқтисодӣ мусоидат менамояд. яке аз стратегияҳои асосии миллӣ ин саноатикунонии босурати кишвар ба ҳисоб меравад, ки аз тарафи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул карда шуда буд. корхонаи мо ҳамчун як ҷузъи фаъоли соҳаи саноати миллӣ дар ин раванд имрӯз саҳмгузор аст. таҷдиди технологияҳо, баланд бардоштани сифати маҳсулот ва омода намудани мутахассисони баландихтисос яке аз ҷузъи сиёсати кории асосии корхона ба ҳисоб меравад. дар соли 2025 мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд баҳри иҷрои дастуру супоришҳои президенти мамлакат оид ба таҳкими нуфузи вилоят ҳамчун минтақаи саноатии кишвар ба кор андохтани иқтидорҳои нав, роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти нави рақобатноку воридот ивазкунанда, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, густариши иқтидори содиротии вилоят ва дар ин замина таъмини иҷрои ҳадафҳои стратегии мамлакат як силсила тадбирҳои судмандро роҳандозӣ намуд. тибқи нақша дар соли 2025 ба истифода додани 140 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ пешбинӣ гардида, дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар миқёси вилоят 146 корхонаву коргоҳи нав бо 1497 ҷойи навикорӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд. номгӯи истеҳсоли маҳсулот дар корхонаву коргоҳҳои саноатии вилоят ба 265 намуд расонида шуд. баҳри иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамбастагӣ бо сохторҳои дахлдор ва соҳибкорону ҷомеаи меҳнатӣ ҷиҳати бунёди корхонаҳои дӯзандагии либоси миллию мактабӣ ва пойафзолдӯзӣ тадбирҳои судманд андешида шуда истодааст. шумории корхонаҳои истеҳсоли доруворӣ ба 6 адад расида. дар шаҳрҳои Хуҷанд 2 корхона, Гулистон 2 корхона, Истаравшан 1 корхона ва Бӯстон 1 корхона бо истеҳсоли доруворӣ, гиёҳҳои шифобахш ва маводи антисептикӣ имрӯз машғул аст. дар соли 2025 дар ин корхонаҳо наздик 3 миллион дона маҳсулоти доруворӣ ва 25,6 миллион дона сӯзандору истеҳсол карда шудааст, ки нисбат ба соли қаблӣ 15,7% ва 8,8 баробар зиёд аст. мо талош аз он дорем ки дар оянда барои баланд бардоштани сифатҳои доруворӣ, коркарди бисёр номгӯи дорувориро ба ҷо барорем ва албатта таваҷҷӯҳи зиёд ба сифати он ва коркарди доруворӣ аз он гиёҳҳои шифобахше ки дар мо мерӯянд ҳамонро ба роҳ мондани ҳастем. дар соли 2025 корхонаҳои калони пахтатозакунӣ бо назардошти захираи ашёи хом 43394,9 тонна нахи пахта ва 60198 тонна чигир истеҳсол намуданд. саноати муосир ба истифодаи технологияҳои нав, автоматикунонии равандҳои истеҳсолӣ ва ҷорӣ намудани навовариҳо такя мекунад. ин раванд боиси баланд шудани ҳосилнокии меҳнат ва беҳтар гардидани сифати маҳсулот мегардад. ин аст ки дар натиҷаи таъсиси як қатор корхонаҳои саноатӣ рушди бемайлони соҳаи саноат дар вилояти Суғд таъмин гардида, бунёди коргоҳҳои нав барои беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии мардум заминаи мусоид фароҳам овардааст. Махсона Муҳиддилозода, Ғолиб Абдуғаффоров, Ахбор.